салом тамошобинони азиз, салом подписчикони меҳрубон. имрӯз барномаи мо, влоги мо аз анамихе Султони Кабир оғоз ёфт. Мо имрӯз ҳамроҳи дадаи Осия омадем Султони Кабир. Мози мерем алиф шоб. Рости гап ҳами вайшид мода якду расходи дар назар надоштагӣ шид. хонаи кӯдако телевизораш сӯхт, телевизора сӯзондан кӯдако. барои ҳамо мо гуфтем биёем телевизор бигирем. омадем ай алифшоб дина заявка додем. имрӯз занг мом задан ки ҳамин заявкаи шумо тасдиқ карда шуду, биёед гиред. ака ози мерем, ози документомона мегирем, направлениёра магазинода мегирем, баъд мерем ҳамо телевизори интихоб кардагимона мегирем. ози ки ҳамин расход дар назар доштагӣ набуд, мисол мо телевизор хар набудем. баъду рӯз холаи ҳамин хуҷаинам омад вай ҳамин як телевизору як ҳамин вай гирифт, радиатор гирифт, рафт. ҳар моҳ туғри кард 100 чанд сомонӣ. баъд моям гуфтем хай моям кредит бигирем як бор. рости гап ягон бор банк ё як ҷои дигар кредит гирифтагӣ набудем. ана ҳозир барои ҳамин кӯдако, барои хонаи кӯдако як телевизори майдаа гирем гуфтем. омадастем, ҳозир медроем, дархости мо тасдиқ кардагӣ ҳаст. мо медроем, фақат чӣ мекунем, ҳамо ҳуҷҷатора мегирем, имзо мемонем шартномаода, баъд меравем магазино. бо мо бошед, влоги мо давом дора. баъд бинед, интихоб кунед, шумоям метавонед аз ҳамин ширкат истифода баред, барое ки фоизош пастай, нағзай. дарав ҳамин ҳуҷҷатора тасдиқ мекунанд, дархосто дарав қабул мешавад. духтаро ина иҷада мо навбат гирифтем, навбата истодагием. имрӯз шанбе ё рӯзшон кӯтоҳак будай. анам хел каротки ден доштиям. ана азизони ман, ана подписчикои меҳрубон, духтарори азиз, анам хел гирифтем. мода иҷозат додан, бо инаи картаи сирх, картаи салом будай. дар дохили ида беғар зай телевизор, дохили ида вай доштай 1000 сомони дигар пул доштай. агар мехоҳам аям магазинои алифшоб ҳами карта кати ман бо мехарам, документдавак намекунам, амира меспорам ва ё чун турӣ мекунанд. аями карта бо то 1000 сомона бо ягон чизе ки ман мехоҳам метунам бихарам. аями магазиное ки ҳамкорӣ доранд, ҳами ширкат кати, ҳами алифшоб, алиф мобайл ё алифшоб ҳами кати. инаи тарафора бинай, ози мора магазин равон кардан, магазинои амон алиф мобайл мерем, мебинем. камера ларзида биста боша натарсед. ман дар раҳоқа сёмка кардан наметонаму, бо барои шумо гуфтам кам ака сёмка кунам, ягон чи интереснитар шава, бозора бинед. барои ҳамо намхи камера ларзида инаи магазин омадастем. ин магазини 13 ҳай. иҷа нархошон нағзай гуфтам. ина бинед, техника тараққиёта духтарои азиз. тамошо кунед. ина мо телевизорошона тамошо кардастем. ина ёра бибинед. ягон чизи дига шава мегирем. мо ҳози айҷа нарх навои иҷара бинем. мо ҳози ма айҷа ягон чизи дига мегирам. баъд чӣ мегирам? дадаи Осия меравад, телевизор ай корвон мегира. уҷада бо магазин доштиян, ами шиноси ами хуҷаинам будай. ваям алифшоб кати ҳамкорӣ доштай. барои мо ам магазина чӣ гирифтем, роҳхат гирифтем, мерем ауҷа телевизор мегира дадаи Осия. ма боша ози ана ма палисос мегирам. анаи палисоси омада беҳад маъқул шид. айрӯи чӣ? айрӯи ки 3 сол гарантия дора. барои ҳамо ма палисос гирифтам. ози ма и ҳами вай палисоса шумода нақл мекунам. историяи палисос, сӯзонии хидмат. ина телевизор мо набинед 32. нархҳои ё чӣ хелғалтид. ҳамин телевизори 32 мо смарт гирифтем, барое ки смарташ вайфай дора, барои ҳамин интернет, ютуб, барои ҳамин чизо смарт гирифтем. ира мо гирифтем 1150 сум гирифтем. смарт 32-ра яксола агар комиссия 20% боша 1200 чанд сум мешава.
анаи палисосам аллакай ҳуй кардам, дидам шваки 2000 вата. рости гап охир ма якум палисосе ки очам харида будма да митӯю 6 сол 7 сол қариб бурд. ана 2 соли охире ки вай сӯхт ман 3 палисос алиш кардам. баъд ки ями магазини ама алифшоп дуромадем ки гуфт ки палисоси мо 3 сол гарантия дора, ман гуфтам ки ами ҳичи нема, ами палисос бояд харам ки мисол 3 сол гарантия дошта боша. хичон вақте ки сӯхт моторушу дигаршо хичон алиш када метиян. палисоса мо гирифтем 660 сомон 6 моҳа 100 чанд сими ҳар моҳ месупорем. духтарои азиз, ана иҷа духтара ки ма бибиҷони ма ховай инай болак чашмашда чӣ буд, инай нигоҳ кунед камакак вай буд сирхча шида будам. қамаз харидем, мо ҳам қачӣ кардем чанд бор. ай чашмаш мебиромадам хеле сирхак соз мекардем, маз мешакидем ша бо ай чашми дигариш мебиромад. ҳамхе кӯдак қариб духтурам бурдем мазам шакидам. баъд чи кӯдак ҳамхе бо и чашмаш соз меша, и чашмаш бо мебирояд. ҳами хел охир баъд аму холаям да гап задам ки духтарамам хеле шидестая холамда. холам гуфт як бор ами тоҷикиш бикунед, як бор чашм мекунед, ягон эмудем боре мекунанд ку ам хеле соз меша кӯдак. бурдем ҳамсоя, занаки ҳамсоя эмудем кард, ина кӯдак соз шид. дӯстои азиз, духтарои азиз, имрӯз ма корвон омадам боргирӣ. ина иҷа хостум нархҳои курткаҳоро шумода нишон тиям. ина курткаҳои дароз охири зимистон ки биромадестай 160 сомонӣ шидай. бинед чӣ хел хушрӯянд. ино ӯ сол 250 280 буд, ҳозир 160 сомонӣ. ана ёра бинед 160 150. инаи коричневу савза бинед дурунуш хел мех дора. гарма как. и чорум дарвозаи корвонай. ина касе ки хоҳишмандай метавонед биёед бинед харед. анаи костюми ҷинс 150 сомон. хеле ҳозир мода шидагиай байни ҷавонода. ҳамхе костюмои калони оверсайз, ҳамин намудуш бояд оверсайз иста, хе кашолак иста. 150 сомонӣ и костюмо. анаи курткара бинед. инаи курткачаи беостин 130 сомон будааст. ӯ курткаи сиёҳ 200 сомон. инаи ду куртка унао коричневиш дуростара 160 мада ё 200 сими. анамиҷа чанд курткае ҳастай, ҳар якташ нархош 200 сомонӣ. тамошо кунед. касе ки мисол куртка харай метавонад ки биёя, касе дар душанбеяй дар тоҷикистонай метавонед биёед чорум дарвозаи корвон и сеюм ряд. инам хел курткачаи беостинаш 130 сомонӣ. усу бадане хе спортивка рафтагия ё дигар чи рафтагия. ина ба и тарафда бо бурук, касе ки мисол бурук мепӯша, ина бурукам доран иҷада. бурукошон 80 сум 100 сум ҳар намуд, ҳар хел нарх. ма даставкара намедонам. ана духтаро инаи палтонора бинед. и палтоно нархошон 1300 1400 сомонӣ. дана тамошо кунед. палтонои дарроз 1000 сомонӣ. анау кабутуш 1500 мех дора. анам кабутуш мада беҳад мақул шид. ранги вай метова ҷинс метова тёмнасиняй ранги ҷинс метова. анаи тараф кардиганои дароз иё 1300 сомонӣ. и тозаошай кашмири тозаяй бо ҳастай поён дамай ё дидагием ами оддиёше ки ҳозир хичон ваё медуза артелё медуза ваё 120 сомонай поёнда. и 1300 сомон тозаш. ана болода палтоям 1200 1500. бинед ҳозир ма поён мерам. ҳамхе шумода камкам нишон дода рафтан гирам. иҷора бинед. рости имконият нест ки ҳар як за мисол ҳамихе пирсию видео кунӣ барои аму касе да мақулай. намхе тамошо кунед. ҳозир саҳар кати аста одамонро бинед ҳама навк шудастиянд. ма барвақтар омадам, гуфтам борора бигирам ва бирам. амиҷа чизои турецкӣ мефурӯша, попшиёи турецкӣ, куртои турецкӣ беҳад нағза. панҷум дарвоза даромадан шай. инаҷа распродажа кардиян.
оз ман ина киртоъро шумо нишонтиём. Ана киртои дароз 200 сомонӣ бо арзон меша 160 медодай. ани тараф киртои сатри кардиган. афсус ки ман ира сёмкаро пурра накардам шумодай хеле камакакиш омадай. ана инҷа бине ду кардиганҳоро 200 сомонӣ медодиянд. ана михел дӯстои азиз тамошо кунед анаи магазинҳоро. инаи саршавии бозора ози ман нишон метам. ҳамин панҷум дарвоза сари ҳамин дарвоза дромаданда вай астай. киртои дарози хушрӯ мефурӯшанд аз 150 сомон боло. ягон вақт насиб бошад ба пуррагӣ ман то вақта кором яктарафа шава ба пуррагӣ миём шумода сёмка мекунам нишон метам. духтарои азиз бинед ана кирторо бинед и 250 сомонӣ будай. мутаассифона ки камераро ман аҳамият надодам фақат ҳамин поёноша гирифтай тамом. анаи кирто 200 сомон 250 сомон 180 150 ҳамхел нарх наво будай. ягон рӯз насиб боша ман ба пуррагӣ мекунам. чӣ хеле гуфтум камера шумода нишон метам. дӯстони азиз имрӯза влоги мо ба охир мераса. ози ман меравам дари магазина мекушам борои ҳамин заказ кардагӣ дархост кардагӣ одаморо мебарам мемонам пага мактаба. имрӯз якшанбе бароям буруки сиёҳ заказ карда будам барои мактаб. барои имрӯз ман омада будам. рӯзанам имрӯз борон каседа маъқулай лайк монед подписка кунед. дар барномаҳои моро интизор бошед. влогҳои ояндаро интизор бошед ва бо дӯстӣ бо шумо ман хеле шод мешам. хайр дӯстони азиз.